салому дуруд дӯстон, шумо қарор доред дар канали Футбародарон. Мо чандин бозингаронеро мешиносем ки онҳо легендаҳои дастаҳои худ мебошанд. Аммо мо интервюҳои наврасии онҳоро гӯш кардем ва онҳо шуморо дар ҳайрат меоранд. Оё медонистед ки Иньеста дар хурдӣ мухлиси Реал буд, ана Модрич бошад мухлиси Барселона. Дар барномаи имрӯза маҳз маълумотҳоеро ҷамъоварӣ кардем ки легендаҳои футбол дар хурдӣ мухлиси кадом даста буданд. ин видео бо сарпарастии як сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. кадоме аз шумо метавонистед тасаввур кунед ки як замоне Зинедин Зидан на мухлиси Реал Мадрид, балки мухлиси Барселона буд? бале, ин суханҳои худи Зидан аст ки ӯ онҳоро вақти гузаришаш аз Бардо ба Ювентус дар интервюаш гуфта буд. ӯ иқрор шуд ки аз хурди мухлиси Ювентус ва Барселона аст. тасаввур кунед ки худи ҳозир Хави Неву, балки Зидан сармураббии Барселона мебуд. дар ин ҳол ба фикри шумо чӣ рух медод? Барса муваффақ мегардид ё не? Зидан ягона мадридисте нест ки дар хурди мухлиси ашадии Барселона буд. нафари дигар ин Лука Модрич аст. соли 2008 вақте ӯ футболбози Динамо Загреб буд, иқрор шуд ки мехоҳад карьераашро дар Барселона идома диҳад, вале аз сабабе ки Барса ба ӯ ҳавасмандӣ надошт, Тоттенхем Модричро харидорӣ кард. тавре ки собиқ футболбози Барселона ва ҳамдастаи Модрич дар мунтахаби Хорватия Иван Ракетич нақл мекард, ӯ бисёр вақт дар вақти тамринҳои мунтахаб Лукаро масхара карда ба ӯ мегуфт ки ту аз ман дида бештар Барселонаро дӯст медорӣ. ана соли 2011 бошад, Лука Модрич бо формаи Барселона ҳатто аксбардорӣ кардааст. рости ин сурат ба кадом хотир аст, маълум нест. мухлисони Реал ҳоло рӯафтода нашавед. аз қатори легендаҳои Барса ҳам нафароне ҳастанд ки мухлиси дастаи шона буданд. мисол Андреас Иньеста. шояд касе гӯяд ки ӯ аз хурди дар системаи Барса буду чӣ хел метавонад мухлиси Реал бошад? ҳоло мефаҳмонем. Иньеста дар хурдсоли мухлиси дастаи маҳаллии худ Албиселесте буд, вале соли 1992 Барселона ин дастаро бо ҳисоби 7-1 шикаст дод. аз ин хотир бархасти Каталониё Иньеста тарафдори Реал Мадрид шуд. танҳо пас аз чанд сол ӯ ба академияи Барса омад. ин факти ҷолибро ӯ дар китобаш навиштааст. нафари навбатӣ аз Барселона ин Неймар аст. шумо шояд бовар накунед, аммо ӯ ҳам дар хурдӣ мухлиси Реал Мадрид буд. ҳатто сурате аст ки ӯ дар хурдсолӣ ҳамроҳи Каутиньо, яъне футболбози дигари собиқи Барса, формаи Реалро ба бар карданд. онҳо мегуфтанд ки мехоҳанд якҷоя дар Реал бозӣ кунанд ва ин орзуяшон мебошад. Каутиньо чандон мухлиси ашадии Реал набуд, ана Неймар бошад, бо тамоми қалбаш Мадридро дӯст медошт, зеро дар ин даста кумири ӯ Рабиньо бозӣ мекард. Неймар бисёр мегуфт ки мехоҳад ба монанди ӯ бошад ва ҳамчунин дар дастае бозӣ кунад ки онҷо Рабиньо ҳунарнамоӣ мекард. соли 2006 Неймар ҳатто ба Мадрид омада аз санҷиши Реал гузаштааст. ӯ дар дастаи ҷавонон ҳамроҳ бо Карвахал ҳунарнамоӣ карда 27 гол задааст ва ба футболбозон гуфтааст ки дар оянда ҳатман ба Реал меояд, аммо баъдан Барселона ӯро харидорӣ кард. тавре ки ҳамаи мо медонем, бразилиё ба дастае гузариш мекунанд ки маоши бештар медиҳанд. бо Неймар ҳамин гуна ҳодиса рух додааст ва ӯ орзуи кӯдакии худро бо маблағ иваз кард. шояд барои шумо ҷолиб бошад ки Роналду ва Месси дар хурди мухлиси кадом даста буданд. дастаҳои дӯстдоштаи онҳо мисли Реалу Барса машҳур намебошанд. Криштиану дар хурди мухлиси ашадии Бенфика буд ва ҳатто метавонист ба ин даста гузариш кунад, аммо модари ӯ мехост ки писараш ба Спортинг равад. ҳодисаҳое ки баъдан рух доданд, ин аллакай таърих аст. шояд сабабгори карьераи бузурги Роналду маҳз модари ӯ шуда бошад. Месси бошад мисли дигар кӯдакони аргентинӣ мухлиси дастаи маҳаллии худ буд. ин дастаи Newell's Old Boys мебошад ки Месси аввалин қадамҳои худро ба футбол маҳз он ҷо гузоштааст. Лео нақл карда буд ки чӣ гуна дар кӯдакӣ бозиҳои онҳоро бо шавқ тамошо мекард, ана дар анҷоми карьераш бошад мехоҳад дар ин даста бозӣ кунад. дӯстон, шумо дар кӯдакӣ мухлиси кадом даста будед? оё шумо ҳам баъдан дастаи дӯстдоштаи худро иваз кардаед ё не? ҳатман дар комментария нависед. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.